Почоа, почо мефаҳмам, барои чӣ боша, почоа мехеле мешида. Роз ҳам пеш ягон табиб мерам. Эҷа биё, эҷа биё, кучки ман дарёфтӣ. Чӣ мезанӣ? Хай, бахшиш, бахш. Ин пучаи ма чой када ку, худш ба худш ях мекуна, хун мехӯра, карах шида. Ма гуфтам, ку бизанам, мешавам, мешиде. Ба маро мезанӣ? Чӣ мезанӣ? Бахшиш, рои сафед ман мешида, мешава. Оне ки худш ба худш хунук, худш ба худш хунук мехӯра, чӣ хел мешавам? Чӣ нигоҳ дорӣ? Надида як гапам мезанад, ки рост пеш ё табиб, ё ягон духтури зур, ягон профессор, ягон одаме. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Шукр. Саломатиро. Раҳмат. Фарзандако ҳама тараф. Раҳмат. Э, бобиҷон. Лаба. Э, почои ман хали шидаста, ҳой хӯрдаста. Ин айма ҳар ду шой мехӯра. Бобиҷон, худ даку одами мақсад ҷаҳондидае. Хай. Худо 563 кирта аймо пеш пӯшидае. Гуфтам, як чира бипурсам. Бипурс. Ҳамин соат ди шав мешава ку, ҳамин почои ма ях мекуна, талхакаф мешавам. Ай шумоам тари мешава? Албатта мешам. Ман ҳар шав поҳом ях мекунам. Натарса, ҳеҷ чиз, ях мекунам. Хай, баъд ина ях кардам, баъд чӣ кор мекунӣ, бобиҷон? Ҳаме ки дидам, поҳом ки ях кард, ҳамин остак мебурам, дар тани почаҳои кампири гаҳвар мечаспонум, дарров гарм меша. Диди, чӣ хел ҳилаш осон ай. Бобоҷон, охи советон хубе, як совете доде, ки ман почаҳом соатҳои ди шав ях мекунам. Хай. Дар ними шав ман кампири гавҳари тира чо меом, бо почаҳо мемонам гарм кунам. Ҳефое е дастакут қоқ шуве, ба ҳамин кори кардагит бугӯ. Наход ту ҳами ҳаёти як каси дига ту чӣ кор дорӣ, бугӯ? Ҳамуро бугӯ. Мохи ина кампир, инами ховай, ховай, а не ки хиёл мекунем, ки нами ҳозирам ҷанҷол кадосай, ам ҷанҷолаш ку дар гӯшом садо метаҳе ва дастакот қоқ шуве. Ҳамуро бугӯ. Барои худ рафтанги бугӯ, чӣ охи? Ҳамуро бугӯ, охи. Барои рафтанги ҳаёти як каси чӣ кор дорӣ? Мумкин яке як худаш бечора ба як қарор омадагия. Э, ҳамуро як бугӯ, охи. мақсад дора. Ҳамуро бугӯ. Мохи, ту чӣ кор дорӣ, ки як одам ҳаёт ҳаёти худаш ҳамин не? Ҳамуро бугӯ. Чӣ хеле ки форшун, ҳам хел мегузаронад, ҳамин хел не? Ҳамуро бугӯ. Инами чанд қадре ки хай зиндагӣ кард, довольный, недовольный, худаш медонад. Ҳамуро бугӯ. Ҳа, ҳамин воей иқадар одами инами ҳар чиро бояд бидонад, крыса бидана, крыса. Ҳамуро бугӯ. Бини, кор чи ай, бугӯ? Кор не, ҳамин ҳаёти як каси дига туро кор чи? Ҳамуро бугӯ. Ҳаёти чӣ хеле ки бигзарону нагзаронад, ҳаёти худ шай. Оҳ. Э, ҳамиҷидаи шумо? Ҳушёр шудӣ? Э, тарсидим, э. Хиёле кардам, ки ҳолам дадри ҳаму канал ғучидесам, ғучидесам, э. Ой. Ҳоле ҳам хел фикр кеси, хола. Ове, думоҷоне, ҳолиам хиёл мекунам, ғучидесам. Ҳамин сахт тарсидим, ки хайрияте, баракат битяшам мардака. Агар вай намешид, ҳоли ма дар иҷи зинда ҳаёт набудум, ҳоли ма вақтое рафта будум. Ҳарчи ки ҳамоам будай, ёрдам кард, мара айдирни о хилос кард, гирифтак бироварда, ке э, Зафарҷон, думоҷон. Ҷон, ҷон. Оба, чӣ хеле карде шумо? Ҳам мардака бад диден? Кира, хуштоманҷон? Оа, мардака, ки мара айдирни о наҷот дод, ёрдам кард, ма буромадом, ҳоли инами зинда шиштам ку. Э, ҳо, ҳо, хуштоманҷон, дидем ше, омад пешмонам, омад пешмон, бахшиш пурсид барои ошибки кардагиш. Ё. Биё, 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 биё. Чикор кудам охи ма? Худут меғалти дрози бениё. Зафарҷон, гирӣ наку, гирӣ наку, калон мешӣ. Анаку бизан, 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 бизан. Инака қад доруву ҳаракат наохи. Аз Зафар, бихе, бихе, гирӣ наку, калон мешӣ. Гирӣ наку, калон мешӣ. Зафар, Зафар, бихе. Зафар, бихе, гирӣ наку, калон мешӣ. Гирӣ наку, калон мешӣ. Тав соз бозӣ ку. Биё, биё. Бизан. Там бизан. Бихе, бача, гӯш кун, гирӣ наку, гирӣ наку, гирӣ наку, калон мешӣ. Гирӣ наку, калон мешӣ. Бихе, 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 гирӣ наку, калон мешӣ. Фаҳмидӣ? Гирӣ наку, калон мешӣ. Ҳеҷ поинете охи. Худут ғалтидӣ, биё ида. Боби, бихе, бихе, гирӣ наку, калон мешӣ. Чӣ? Гирӣ наку, калон мешӣ. Пешалвоне.